Бародаро, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Соз ҳасте, тенҷ ҳасте? Парвардигори 18 ҳазори олам ҳамаи моро дар ҳифзи паноҳи худаш нигаҳбон бошаву Худованди меҳрубон моро аз ин бало, аз ин вабо, аз ин касал дар ҳифзи паноҳи худаш нигаҳбон боша. Худованд ҷумла халқи мусалмоне ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарибӣ рӯз ба сар мебаранд, дар ҳифзи паноҳи худаш нигаҳбон мебоша. Бародаро, ҳар бародарое ки таксӣ кор мекунем, ки аксарияти мо дар ҳамин ҷа таксистем, дар ҳамин гурӯҳ будагиё, шояд баъзе бародарое бошанд дар бозорҳо ҳастанд, дар дигар корҳо, дар стройкаҳо ҳастанд. Бародаро, ҳозир ай Москва запис роӣ кардагианд дар ҳамин ҷа. Аллоҳ ҳамаи моро нигаҳбон боша. Бародаро, ин касал шӯхӣ набудааст. Як дута бародарои таксист, худо раҳматшу кунад, вафот карданд ва суратҳо шуда ҳамин ҷа ҳастанд, роӣ кардан ба ай Москва, видеоҳошо ҳам ҳастанд. Мақсад аз ин гапҳо, аз ин суханҳо чие ки бародаро, Аллоҳ таоло дуои муҳоҷира иншоаллоҳ ба даргоҳаш қабул мекунад. Аллоҳ таоло ҳама дуоро қабул мекунад иншоаллоҳ. Худованд мегӯяд ки ҳар бандае ки ба сӯи ман даст бардорад, иншоаллоҳ ки дастша холӣ намегардонад. Лекин бародаро ҷун, бовар кунед, ҳозир ҳамин бачаҳои Москваро роӣ кардан, худо шоҳидам, ман телефон кардам, хатишу Москва гап задам, вазъиятшу беҳад безебай. Дута таксисташ, худо раҳматшу кунад, гузаштааст. Эҳтиёт бикунед бародаро, эҳтиёт. Ҳамин андак муддате аст, як бало кунед ба ягон ҳолат, ба ягон кори дига ҳамин вақта бигзаронема. Лекин бародаро, ҳамун мардуми Москва илтимос кардан, ҳамин гапҳоро дар ҳар ки ҷое аст бирасоне. Дар ҳаққи ҷумла халқи муҳоҷир дуо кунед бародаро, ва дар ҳаққи ӯ дута худораҳматие ки гузаштагианд, дар ҳаққи онҳо ҳам дуои нек бикунед ки Худованд раҳматшу кунад ва шоистаи ҷаннатшу кунад. Тамоми мо аз айби нуқсон камӣ надорем ако, ва бо ҳамин айби нуқсони моро Аллоҳи меҳрубон иншоаллоҳ мебахша, агар ки мо даст бардорем дар ҳаққи якдигар дуо бикунем. Бародаро, ҳамин хоҳиша ҳамун бародарои Москва. Ва алҳамдулиллоҳ ҳамаи мо мусалмон ҳастем, ҳамаи мо имони ба Худо дорем, алҳамдулиллоҳ. Дуо кунем дар ҳаққи якдигармо. Илтимос бародаро, эҳтиёт бикунед ки ҳамунҷа записҳо ҳастанд. Ҳозир бо ман мисол, аки дар и барои ӯ бародаро мусибатай паҳн карданаш хиёл мекунем ки хуб нестак. Фақат хоҳишу талаб ҳамие ки дар ҳаққи ҳамин бародарое ки бемории ҳамин касаланда ҳастанд дуо бикунед. Халқи тоҷики худмоам бародаро, мардуми тоҷикам дар Москва якташ сета магазин дорад. Бурдан шу дар балниса, ҳеҷ касиншу намеояд, ҳеҷ ка нигаҳ биншу намекунад. Яктай дигаш маззаш гирехтааст, худо раҳматш кунад, ҷоша ҷаннат кунад. Скорый файрод кардан, уман диданш, гуфтан это ничего, обычный ОРВИ, грипп, мегзара. Байпагаша вазъиятш безеб шудааст, гирифтан балнисаш бурдан, ушам гузаштааст дар дурун балниса дар Москва. Ҳоли мардум ҳамунҷа даводав кесанд ки мурдаҳошон метан наметан, акиша Аллоҳ худаш медуна. Илтимос бародаро, дар ҳаққи якдигар дуо бикунед. Мо иншоаллоҳ дар шаҳри мусофиратем, дар муҳоҷиратем. Иншоаллоҳ ки Аллоҳ таоло дуои моро қабул мекунад бародаро. Лекин чанд қай ки битуне эҳтиёт кунед бародаро, эҳтиёт бикунед ки кор безебай, вазъият безебай. Худованд ҳамаи моро бозам дар ҳифзи паноҳи худаш нигаҳбон бошаву Парвардигор 18 ҳазори олам Моро аз ин касали вабо дар ҳифзи паноҳи худаш эмин нигаҳ бидорад. Ҳар як одами мо зану фарзанду падару модару аҳлу байт дорем. Чӣ дар ватан интизори мо ҳастанд, чӣ дар ами Россия бародарое, ки бо зану фарзанд ҳастанд. Хулоса, ки дуои нек бикунем дар ҳаққи якдигармо, ки Аллоҳ таоло ҳамин касала дуру бар бикунад. Худованд ҳамаи моро дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон бошаву Парвардигор барои ривоҷи кор мубта. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.